ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоъотии ахбору аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Қурбонзода Қурбон. истиқлоли давлатӣ арзишмандтарин дастовард. 33 соли соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон, марҳилаи бунёди давлатдории навини миллати тоҷикон, заминасозии ҳуқуқӣ, рушди соҳаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ва эҳёи арзишҳои миллӣ маҳсуб меёбад. тамоми дастовардҳои Тоҷикистони муқаддас дар даврони соҳиби истиқлолӣ бо ному пайкори фарзона фарзанди миллат, бузургмарди дунёи сиёсат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва заҳмату талошҳои хастанопазири халқи тоҷик тавъам мебошад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Зафар Қаюмзода. қатъи назар аз шароити номусоид ва анбӯҳи мушкилоте ки ибтидои солҳои 90-уми қарни 20 пешорӯи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошт, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонистанд киштии давлатдории миллиро беосеб ба соҳили мақсуд бирасонанд. истиқлоли сиёсию давлатӣ зиндагии ҷомеаи навини тоҷикро ба куллӣ тағйир дод, уфуқҳои тозаи рушду тараққиётро бозкушод. бо шарофати ин рӯйдоди бузурги таърихии халқи тоҷик, соҳиби рамзҳои давлатӣ, парчам, нишон, суруди миллӣ ва конститутсия гардид. ватани муқаддаси мо аз ҷониби ҷомеаи башарӣ чун давлати мустақил ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун сиёсатмадори сатҳи ҷаҳонӣ таşabbuskori масъалаҳои марбут ба оби тоза ва иқлим дар сатҳи байналмилалӣ ва наҷотбахши аҳли башар эътироф шуданд. امروز دوامی 33 سال می شود که در قطار دولت های دنیا برابر هست، صاحب پرچم هست، صاحب مقدسات خود هست و اعتراف شده است. پیش از همه تاکید های پیوسته راهبریت دولت و نسل آینده ساز این ملت است که آنها باید پیوسته در راه ثبات و حفظ این دستاورد بنظیر سعی کنند، تلاش ورزند. پیش از همه درک کنند که این خانه خانه همه ما و شما است، همچنانه که انسان در خانه خود آزاد هست، وطن هم همین گونه هست. истиқлоли давлатӣ раванди ҳуввиятсозии миллиро таҳкиму тақвият бахшида, барои густариш пайдо кардани ваҳдати тамоми сокинони қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон заминаи мусоид фароҳам овард. Тоҷикистон танҳо аз соли 2000 ба марҳилаи рушд ворид шуда, барномарезиҳои давлатӣ дар заминаи пешрафти иқтисоди миллӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардум мунтазам амалӣ шуданд. ҳамчунин давлат дар заминаи фароҳам овардани низоми иқтисоди бозоргонӣ тавассути сурат бахшидани корҳои бунёдкорӣ созандагӣ, бахусус сохтумону таҷдиди инфрасохтори нақлиётӣ, энергетикӣ, иҷтимоӣ ва татбиқи ислоҳоти фарогир дар ҳамаи соҳаҳо иқдомоти заруриро рӯи даст гирифт. дар доираи иқдомоти саривақтии давлат, пули миллӣ ба унвони муқаддасоти миллӣ ба гардиш даромада, низоми муосири молиявию бонкӣ ташкил гардида, ҷумҳурии Тоҷикистон ба узвияти аксари созмонҳои бонуфузи иқтисодиву молиявии ҷаҳонӣ пазируфта шуд. дар ин муддат сатҳи камбизоатӣ дар мамлакат аз 83% соли 1999 то 21.2% дар соли 2023 коҳиш ёфта шуд. дар замони соҳиби истиқлолӣ шумораи аҳолии мамлакат 2 баробар зиёд шуда, аз 5.3 миллион нафар дар соли 1991 то ба 10.2 миллион нафар дар соли 2023 расида, сатҳу сифати зиндагии мардум беҳтар гардида, дарозумрии миёнаи шаҳрвандон то ба 76.3 сол расидааст. яъне умри миёнаи аҳолии мамлакат дар замони соҳиби истиқлолӣ беш аз 6 сол афзоиш ёфтааст. дар замони соҳиби истиқлолӣ 140,000 гектар замин, аз ҷумла 52,000 гектар аз ҳисоби заминҳои обӣ ба зиёда аз 1,420,000 оилаи кишвар барои сохтумони манзили истиқоматӣ тақсим шуда, қисми асосии он ба оилаҳои ҷавон рост меояд. дар маҷмӯъ беш аз 8,800,000 нафар сокини мамлакат шароити истиқоматии худро беҳтар карданд ки аксари онҳоро оилаҳои ҷавон ташкил медиҳанд. мо тоҷикони Федератсияи Русия аз соҳиби истиқлолии ватани муқаддасамон Тоҷикистон ифтихор дорем. аз пешрафти ҳамарӯзаи он огаҳем. таҳти роҳбарии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кишвари азизамон рушд мекунад. корхонаҳои саноатӣ ва истифода дода мешавад.
зиндагии мардум низ беҳтар шудааст. ҷумҳурии тоҷикистон тавассути сиёсати пайгирона ва хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар баробари ҳалли масъалаҳои дохилию сатҳи минтақавӣ инчунин баҳри ҳалли мушкилоти глобалӣ бахусус масоили вобаста ба обу иқлим ва ҳифзи пиряхҳо ҳанӯз аз оғози соли 2000 таваҷҷӯҳи махсус намуда пайваста иқдому tashabbusҳо пешниҳод менамоянд. ҳамин тариқ иқдомоти созандае ки дар тоҷикистони муқаддас дар даврони истиқлоли давлатӣ амалӣ гардиданд ба шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат ва заҳмати содиқонаи мардуми шарифу сарбаланди тоҷик амалӣ шудаанд. ба хотири ҳифзи неъмати бебаҳои таърихӣ яъне истиқлоли давлатӣ ки шарти ҳастиву бақои миллат ва кафили фардои дурахшони он мебошад, ҳар яки мо вазифа дорем ки минбаъд низ тамоми донишу таҷриба ва саъю кӯшиши худро ба ин роҳи пуршараф сафарбар созем ва бо заҳмати содиқонаи худ ватанамонро боз ҳам ободу зебо ва давлати соҳибихтиёрамонро пешрафтаву муқтадир гардонем. халқи тоҷик 33 сол боз дар фазои истиқлоли сиёсиву давлатӣ ва низоми давлатдории дунявӣ зиндагӣ менамояд. аз ин интихоби дурусту мантиқӣ ҷомеа ва мардуми тоҷик ба маҷрои нави зиндагӣ ворид шуда ба сӯи фатҳи қуллаҳои мурод ҳаракат менамояд. зафар қаймузода, баҳодури қурбон, ахбор. дар доираи рӯзҳои синамои қазоқистон дар тоҷикистон имрӯз дар толори муассисаи давлатии тоҷикфилм намоиши филмҳои ҳунарии коргардонҳои қазоқ баргузор гардид. Зайнулобуддин Саломиддин ва Меҳрӯзи ҷумъа гузориш омода карданд. дар шаҳри Душанбе дар доираи баргузории рӯзҳои синамои Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи давлатии Тоҷикфилм кинотеатри ба номи Тоҳир Собиров амалиёти Напот ва филми Дӯст Муқассан пешниҳоди бинандагон гардонида шуд. дар намоиши филмҳои мазкур коршиносон, алоқамандони синамо аз ҷумла ҳунармандони театр ва кино, коргардонҳо ва сокинони шаҳри Душанбе иштирок намуда ба сатҳу сифати филмҳо баҳои баланд доданд. ҳадаф аз баргузории рӯзҳои синамои Қазоқистон дар Тоҷикистон пеш аз ҳама табодули таҷриба, рушди синамо ва шинохти тарзу усули муосири таҳияи филмҳо ва ҳамкориҳои муштарак байни синамогарони Тоҷикистону Қазоқистон арзёбӣ мешавад. қобили зикр аст ки рӯзҳои синамои Қазоқистон дар кинотеатри Ватан бо намоиши филми ҳунарии Шамшери Алмосӣ ки манзури тамошобинони тоҷик гардонида шуд ифтитоҳ ёфт. امروز روز دوم است که در تاجیکستان روزهای کینوی جمهوری قزاقستان دایر گشته شده است. برگزاری روزهای کینو و روزهای فرهنگ، هفته فرهنگ جمهوری قزاقستان در تاجیکستان و گسترش مناسبت‌ها و روابط فرهنگی باز هم بیشتر آورده می‌رساند و ما البته امیدواریم که در ساحه کینماتوگرافی نیز یک تحولات بین دو کشور به وقوع خواهد آمد و فیلم‌های مشترک تهیه خواهد شد. дар доираи рӯзҳои кинои Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон филмҳои офаридаи синамогарони Қазоқистон Шамшери Алмосӣ, амалиёти Набот ва Дӯст Муқассан дар шаҳрҳои Хуҷанд, Бохтар ва Хоруқ низ намоиш дода шуд. баргузории рӯзҳои кинои Қазоқистон дар Тоҷикистон натиҷаи сиёсати муваффақонаи роҳбарони ду кишвари дӯсту бародар Тоҷикистон ва Қазоқистон буда дар оянда низ барои фароҳам овардани фазои мусоид ҷиҳати бароҳ мондани робитаҳои дуҷониба дар самти синамо ва таҳияи филмҳои муштарак замина мегузорад. ёдовар мешавем ки рӯзҳои кинои ҷумҳурии Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои 20 ва 21 август баргузор гардид. дар ноҳияи Рашт ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ тибқи нақша 307 иншооти таъиноти гуногун бунёд мегардад. аз ин шумора то имрӯз 131 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, дар 176 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома дорад. гузориши Идигули Маҳмуд. ноҳияи Рашт бо шарофати истиқлоли давлатии кишвари азизамон дар ҳоли рушд қарор дорад. аз ҷумла ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар партави дастур ва ҳидоятҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ бунёди даҳо иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ аз қабили меҳмонхона, хонаҳои истиқоматӣ, марказҳои тиҷоратӣ, муассисаҳои таълимиву тандурустӣ, коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ ва роҳу хаттҳои об амалӣ шуда истодааст то бадин васила маҳалли зист деҳаву ноҳия боз ҳам ободу зеботар шавад. бо шарофати сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат
мардуми тоҷик тавонистанд ба соҳиб истиқлолии давлати худ ноил гарданд ва дар партави дастуру супоришҳои роҳбари муаззам шукрона мекунем, ки имрӯз дар гӯшаву канори ватани азизамон аз ҷумла дар ноҳияҳои дурдасти минтақаи Рашт корҳои ободониву созандагӣ ривоҷ гирифта истоданд ва албатта дар партави ғамхориҳои роҳбари давлат имрӯз барои беҳбудии зиндагии мардум, барои пешрафти зиндагӣ ва баланд бардоштани сатҳи некаҳволии аҳолӣ корҳои зиёде ба анҷом расида истоданд. Дар ҳудуди ноҳия тибқи дастури пешвои муаззами миллат бинову иншоотҳои бунёд шуданд ва бунёд шуда истоданд, ки ҷиҳати рушди тамоми ҷабҳо, тамоми соҳаҳо имкониятҳои васеъ фароҳам меорад. аз ҷумла дар даврони соҳиби истиқлолии ватани азизамон дар ҳудуди минтақаи Рашт бисёр бунёди роҳу пулҳо, бунёди иншоотҳои таъйиноти гуногуни хизматрасонӣ рӯз ба рӯз зиёдтар карда истоданд. мо аз ин шукргузор ҳастем. дар раванди корҳои ободонӣ соҳибкорони маҳаллии ноҳияи Рашт саҳми арзанда гузошта истоданд. аз ҷумла дар маркази шаҳраки Ғарм соли дуюм аст, ки аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ сохтмони даҳҳо биноҳои баландошона ҷараён дошта, иншооти бунёдшаванда асосан барои хонаҳои истиқоматӣ, марказҳои тиҷоратӣ, меҳмонхона ва ташкили коргоҳҳои хурд пешбинӣ шудааст. соҳибкорони ноҳия ва минтақаи Рашт аз ҷумла мардуми ноҳияи Рашт дар партави дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат ҷиҳати ободу зебо гардондани дурдасттарин деҳа, дурдасттарин маҳал, ҷиҳати ободу зебо гардондани ин гӯшаи дурдасти ватани азизамон бисёр иқдомоти наҷибона пеш гирифтаанд бо мақсади омодагӣ ба ҷашни бузурги 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. тибқи нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Рашт сохтмони зиёда аз 307 иншоотҳо ба нақша гирифта шудааст, ки қисми зиёди иншоотҳо, яъне 258 иншоот аз ҷониби соҳибкорон, бахши хусусии ҷавонони ноҳия ва мардум амалӣ карда мешаванд. яъне мо имрӯз мардуми ноҳияи Рашт пеш аз ҳама шукргузор аз сиёсати пешвои муаззами худ, шукргузор аз ваҳдати миллӣ, аз истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мекунанд ва боварии комил дорем, ки ҷиҳати боз ҳам ободу зебо гардидан, ҷиҳати дар амал татбиқ шудани сиёсати хиратмандонаву ободкоронаи роҳбари муаззами худ камари ҳиммат бастанд ва ин корҳои ободониву созандагӣ оянда низ густариш меёбанд, ривоҷу равнақ меёбанд ва ватани азизи худро мо ба як кишвари зебо пешрафта табдил медиҳем. солҳои охир аз файзу баракати истиқлоли давлатӣ ва бунёди иншооти хуштару баландошона ва дигар инфрасохтори замонавӣ симои маркази маъмурии ноҳияи Рашт шаҳраки Ғарм хеле ҳам ободу зебо шуда, ҳамаи ин ободкориҳо барои таъмини зиндагии шоистаи мардум равона шудааст. то ҳамин давраи соли ҷорӣ корҳои сохтмонӣ дар бештари иншооти баландошона дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дошта, бо мақсади сурат бахшидани корҳои ободонӣ соҳибкорони ватандӯст ба бунёди якчанд биноҳои хуштару замонавии баландошонаи дигар оғоз намуданд. сохтмони бинои нави беморхона аз навсозии бинои дошонаи беморхона ва маркази саломатӣ дар шаҳраки Ғарм дар раванди барномаҳои бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони рушд аз моҳи августи соли 2022 оғоз гардида буд. то ҳамин давра ҳаҷми корҳои сохтмону барқарорсозӣ зиёда аз 88%-ро ташкил намуда, иншооти тандурустӣ ва дигар инфрасохтори он дар муҳлати пешбинишуда ва бо сифати баланд ба истифода дода мешаванд. дар раванди корҳои ободонӣ саҳми ҷавонони ватандӯси ноҳияи Рашт баръаъло эҳсос мегардад. имрӯзҳо зиёда аз 278 нафар ҷавонони соҳибкасб дар бунёди 178 иншооти хоҷагии халқ ба кор ҷалб гардида, ҳамчун муҳандису бинокор, кафшергару ронанда ва барқчӣ кор карда истоданд. мо ҷавонони зодаи даврони истиқлоли кишвари азизамон ба шумор рафта имрӯз ифтихор дорем, ки дар як ватани тинҷу ором Тоҷикистони маҳбуб таҳти сиёсати хиратмандонаву сулҳҷӯёнаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси маҳбуби ҳизби халқии демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кору зиндагӣ дорем.
солҳои соҳиб истиқлолӣ тоҷикистони азиз ба дастовардҳои азиме ноил гардида истодааст ки ҳамаи ин дастовардҳо ба хотири таъмини зиндагии шоистаи мардум равона шудааст. дар ин раванд ҷавонони ноҳияи рашт дар корҳои ободонӣ, таълиму тарбия, касбомӯзӣ, варзиш ва дигар соҳаҳои хоҷагии халқ фаъолона ширкат меварзанд то ватани азизамон боз ҳам ободу зебо гардад ки ҳамаи ин пешравиҳо аз файзу баракати истиқлол ва сулҳу суботи комили кишвари азизамон мебошад. ҳамин тариқ корҳои созандагӣ дар дигар иншоти ноҳияи рашт идома дошта, коргарон баҳри он ҷидду ҷаҳд доранд то биноҳои бунёдшаванда дар муллати пешбинишуда ва бо сифати баланд ба истифода дода шаванд ки мардум аз онҳо солҳои тӯлонӣ истифода баранд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи рашт. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи ахбор ба анҷом мерасад. шуморо дар нашрҳои баъдӣ бо муҳимтарин хабару рӯйдодҳо шинос мекунем. Бо мо бимонед.